ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз рӯзи ҷамъа 19 сентябр, муборакбодӣ рӯзи ҷамъа. бачаҳои азиз, 10 дона хонаҳои фурӯшии душанбе пешкаштон мешавад. Бо диққат тамошо бикунед бачаҳо. 10 та хона, 5 то квартира, 5 то хонаи заминӣ дар канали Саудо ТВ. дӯстони азиз, барои реклама рақамҳоро мегузорам. ягон хона, замин, мошин, квартира чизе бошад, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, якчанд сайтҳои дига. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ҳал мекунем бачаҳо. иншоалло рақамҳоро мегузорам барои қабули реклама. лайкҳоро монен, видеоро то охир сабр карда тамошо кунед. хонаҳои душанбе ҳаракат кардем, арзоноша навортон кунем, пешкаштон кунем бачаҳо. лайк монен, дар канал подписатсия кунед, видеоро сабр мекунем, бо диққат тамошо кунед. бародарое ки дар Москваски област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорем, хоҳиши ба ватан равон кардан дорем. ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд, прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, хонаҳотона чем сурати холӣ видеонавор карда, хушрӯ карда роӣ кунед, реклама карда фурӯшта бигузорем бачаҳо азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар болои Суғдиён, яъне ки дар Суғдиён болои семензавода қарор дорад. 4 сотих замин, 4 дар хона, 450 000 сомонӣ. ихели вариант бачаҳо редка мешавад. просто дар канали Саудо ТВ тамошо кунед. 450 000 хона бо ҳавлиш мега обши 4 сотиха ташкил метиҳад. 4 хона кухни дора, баня дора, анборхона дора, хоб обанбори 10 тонага дора. хона қарор дорад дар болои семензавод. аз роҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ 15 дақиқа роҳ ба мошин мега. аз амуҷа то иҷара. саволот дошта бошанд, далши маълумоти бештар, рақамҳои WhatsApp ахираш 62 аз номи канали мо занг занед бачаҳо. варианти беҳтарин хонаи арзон, хеле нарху дӯстон иншоалло редка дида мешавад дар канал. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии дигари ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 11 этаж 20 метри квадратӣ бачаҳо азиз. 20 метри квадратӣ 11 этаж як ҳуҷрага дар колхози Россияи шаҳри Душанбе қарор дорад. дар Душанбе 310 000 сомонӣ. колхози Россия шаҳри Душанбе. лифт дора, документ масъалаш техпаспорт дора. хоб наздикии 46 микрорайон против ресторани Самарқанд. хоб супермаркет наздикаи, магазин, масҷид, бозор, ҳама чизу и тарафош мақсад наздикаи хона ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. фақат одамои серьёзни аз номи канали мо метавонед дӯстон муроҷиат кунед. лайкотона монен, дар канал подписатсия кунед, далҷи видеои моро тамошо кунед бачаҳо. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии мо дар ҳамин дом қарор дорад. гӯш кунед, мо чӣ мегӯем оиди квартира. як ҳуҷрага квартира дар соколни этаж, баъди якум этаж подвалда қарор дорад. масоҳат 40 квадратный метр дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дай. 260 000 40 квадрат соколни бачаҳо. маромад занг занед, пурсон шед. хона дар назди повороти аэропорт калсавои глобус мега ку ҳамуҷа қарор дорад. дӯстон, дар ҳамин дом дар подвал ки як ҳуҷрагаи 40 квадрата ҳай 260 мега. одамое ҳаст ки мисол шароитҳошон сустай, ҳар хел мисол одамо ҳаст ку дӯстон агар ки бехонаву дар бошен, мисол ҳами 260 ҳамин хонаи ҳамиқа ки дӯстон азиз ном ба подвал занг занен, пурсоншан бигиред. ин ҳами доми мо, хонаи мо дар ҳамин дом қарор дорад. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатии мо як ҳуҷрага квартира
ки дар дуюм этаж масоати 27 метри квадратӣ ай. Якум Советский, шаҳри Душанбе, 350 000 сомонӣ нархаш. Лайкор амонем бачаҳо, ҳамин канали Саудо ТВ агар хоҳем ки авҷ бигира, хонаҳо зиёдтар шава, ҳаракат карда рафти тамошои наворда лайк монен. Ягон мисол канали против мисол давлатӣ нест, ё ягон корбори чӣ хел бигем ака хатора мо навор намекунем, ҳамаш ба манфиати мо шумо бачаҳо. ҳамин наворои мо лайкора зиёд гирифт, хонаҳо иншоалло ба дараҷаи баланд рафтан мегирад, топ намебарад, савдо мешавад азиз. Нашоти хона дӯстон хитон занг занед 350 000 сомонӣ наздикии мактаби 80, мактаби 38, литсей қарор дорад. Занг за пирсен. Квартираи фурӯшии мо ҳастад дӯстон азиз ки дуҳуҷрага квартира, дуюм этаж, 35 квадратный метр дар ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Кулписта, шаҳри Душанбе. 35 квадрат метр, ду хона 190 000 сомонӣ мега. шитобед то ин ки дер накунед дӯстони гиромӣ мо. рақамҳои ватсап ахираш 7707 ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед бачаҳо азиз. хонаҳотона чем сурат видео кадроӣ кунед. агар ки видео натонед, магарам суратҳои фасон гирем ё ки рафта худмон аз пеш навориш кинем, фурӯш так гузорем, михелда бачаҳо иншоалло бо беҳтарин мешавад. 190 000, дуюм этаж, дуҳуҷрага, 35 метри квадратӣ. Занг занед. Лайкор амонед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷо хона дар корай комментарияда ҳатман ва ҳатман нависонда монем бачаҳо азиз. ин ҳамин доми мо. квартираи фурӯшии навбатӣ мо бачаҳо азиз, якҳуҷрага квартира, 4 этаж, 28 метри квадратӣ дар ноҳияи Шоҳмансор, назди масҷиди Мавлоно, шаҳри Душанбе. ҳазрати масҷиди Мавлоно мегӯем ку масҷиди ҳазрати Мавлоно, шаҳри Душанбе, 350 000 сум, 28 квадратный метр. хона ба ҳама чизҳояш савдо карда мешавад, аз ҷумла чизе ки дар рӯи экран дида истодаем. 350 та рақамҳои соҳибхона рӯи экран метавонед занг занед. ремонто бад нест, хушроак ремонт кардагӣ беҳтарин ҳолати зур савдо мешавад. ина марамат занг за пурсушен. одамое ки аз ноҳияи Шоҳмансур хона хоҳиш карден, занг за далши пурсоншен. наворора падилиса кунен, акоотон дӯторотон хонахар боша, роҳишон кунен, беҳтарин мешавад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуҳуҷрага дӯстон азиз, масоати 3 сотиқ замин, наздикии коллеҷи тиббӣ, шаҳри Душанбе. срочно савдода мондем хонамона. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, назди коллеҷи тиббӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. хона 3 сотиқ замин дорад, ду дархона дорад, 385 000 сомонӣ арзиш дорад. иборат аз ду хона, кухнӣ дар даруни хона қарор дорад, ҳоҷатхона дорад, ҳаммом дорад. дигар маълумоти бештар тариқ рақамҳои телефон ахираш 5603 метавонен муроҷиат бикунен. 3 сотиқ замин, 3 сотиқ ҳам дар ҳамун территорияи Душанбе бачаҳо, ин хела яъне ки масоати калон ҳисоб мехӯрад ки дар ҳамин давру замони ҳозир деҳот ҳозир ҳамин 4 сотиқ тақсим гиранд. ин бо тембурӣ дар ҷои обод бачаҳо. занг запурсен 385 000 сомонӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ, масоати 1 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, арзиш 490 000 сомонӣ. талаботи хонаҳои Душанбе бисёрай, не ки талаботи лайк беҳад камай бачаҳо. хеле накунен, ҳаракат карда рафти тамошои навор дастгирӣ кунен. ҳамин Саудо ТВ ҳаррӯза навор мекунад баҳри шумо бачаҳо. Душанбеда қарор дорад, ноҳияи Синода 490 та. хона дар Калелин, аз роҳи Калон 150 метр. 3 хона ҷош тенҷ бадай мега, 1 сотиқ замин дорад. илтимос диспетчерот занг наза, мақсад ки беҳуда занг заа ё ки посредникотон занг заа дар борааш сум намонен. марамат одамои серьёзни рӯи экран набинен ки ай. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага, масоати 2 сотиқ замин, дар шаҳри Душанбе, дар Чимтепа, дар Гипразем қарор дорад. хона ремонтдор, кухнӣ, баня дарунда қарор дорад, бо ҳоҷатхона дар берун қарор дорад.
хона ҳуҷҷат дора, об свет дора, ҳамаи шароитҳоро дора, ҳамаи чизош места, ҷош ҷои созай, беҳтарин ором, боду ҳавои тоза. Адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамон. 515,000 сомонӣ. рости бачаҳо бисёр занг мезананд ки айдушанбе бо нархи 450, 500, 600 хона нестай. а бача ҳамирӯза навор 10 та мондем ки ҳамаш ҳамин нархҳое ки шумо да зӯртон мераса. марҳамат дӯстон, занг занед бигиренеш. хонаҳоро ки занг занед пурсен, адресҳоша аниқ кунен, полни тамоми шохҳош қати аниқ кунен, баъдан рафта бинина бигиренеш. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ бачаҳои азиз. сеҳуҷрага масоҳати 2 сотих замин дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе қарор дорад бачаҳои азиз. 530,000 сум арзиши хона. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. срочна ҳавлии фурӯшӣ пушти масҷиди Меҳкалон. аз тарафи маркази савдои Релакс ва KFC 750 метр ро. аз тарафи заправкаи Умед 88 пешина 650 метр. 1.5-2 сотих замин дора. 3 хонаи замонавӣ кардагӣ савдо мешавад. 530,000. навор тамом шид. лайкҳоро монен. кадометон лайк намонден, лайкҳотон монен, комментар якнен аз куҷо хона дар кор, то чанд сума, чанд квадрат, чанд сотих. барои фурӯши хонаҳои худтон дар аввали видео WhatsApp ма мондагиай чизе боша рӯйкунӣ реклама карда фурӯшта мегузорем. зиндаву сарбаланд бошед то навораи баъди бачаҳои азиз.